оила дар фарҳанги миллати кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбад. Бо ин мақсад дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи маърифати оиладорӣ, баланд бардоштани масъулияти волидайн дар таълиму тарбияи фарзанд, омода кардани фарзандон ба ҳаёти мустақилона ва таҳкими нақши оила дар ҷомеа тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. Дар вилояти Хатлон тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ оид ба ҳифзу ҳимояи оила ҳамчун асосии солимии ҷомеа аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир гардида, дар доираи ин тадбир ҳамасола бахшида ба рӯзи оила дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳафтаи силсила чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ роҳандозӣ шуда, дар ин замина ҷиҳати бартараф сохтани мушкилоти мавҷуда ва бунёди оилаҳои солим ҳадафҳои судманд татбиқ карда мешавад. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ташаббуси масъулин аз ҷониби шуъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ дар ҳамкорӣ бо бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия ва дигар ташкилоту муассиса дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия таҳти унвони оила бақои давлат ва ҷомеа озмуну ҳамоишҳо гузаронида шуд, ки дар он доираи зиёди ҷавондухтарону бонувон фаъолона ширкат варзиданд. Дар идома аз ин тадбир рӯзи оиларо дар ноҳия сокинон бо ташкили гӯшаи дастоварди бонувон ва эҳёи анъанаҳои миллӣ, ки дар он ҳунару маҳорати ҷавондухтарону кадбонувон ба намоиш гузошта шуд, истиқбол гирифтанд. Мавриди зикр аст, ки дар ноҳия барои ҷалби ҳарчи бештари ҷавондухтарон ба касбу ҳунаромӯзӣ ва дар оила аз бар намудани маҳорати рӯзгордорӣ озмунҳои кадбонуи беҳтарин, ҳунар беҳтар аз зар бувад ва ҳамоиши оилаи намунавӣ гузаронида шуд, ки масъулин ҳадаф аз чорабиниро баланд бардоштани фарҳанги оиладорӣ ва омода кардани фарзандон ба ҳаёти мустақилона арзёбӣ карданд. яке аз масъалаҳои мубрами ҳаёти имрӯзаи ҷомеа бунёди оилаву ҷомеаи солим ва тарбияи насли ояндасоз ба шумор меравад, ки ҳалли дурусти он ба тарзи ҳаёт, инкишофи худи инсон ва рушди ҷомеа вобаста мебошад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ҳамзамон оид ба нақши оила дар таълиму тарбияи фарзанд баромад карда ёдовар шудаанд, ки мо бояд насли ояндасози миллатро дар рӯҳияи донишомӯзӣ, хештаншиносӣ, ватандӯстӣ ва ҳисси ифтихори миллӣ ба камол расонем. барои ин волидайнро зарур аст, ки дар баробари омӯзгорон дар муҳити оила низ ба таълиму тарбияи фарзандон эътибори махсус зоҳир намоянд. дар чорабинии роҳбарияти бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии шуъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, собиқадорони меҳнат ва оилаҳои намунавӣ низ оид ба таҷлили рӯзи байналмилалии оила ва ташаккули маърифати оиладорӣ баромад намуданд. дар тадбири ҷашнӣ бахшида ба рӯзи оила ба якчанд тифли навзод аз тарафи бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ба таври ройгон шаҳодатномаи таваллуд ва ба оилаҳои ҷавон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ тақдим карда шуд. чорабинии идона дар ноҳия бо барномаҳои омодакардаи санъаткорони шуъбаи фарҳанг ва суруду таронаҳои ба мавзӯи оила, муҳаббат, ватан ва истиқлолият бахшида шуда хотирмон анҷом ёфт.